салому алайкум бародарони азиз. имрӯз хостам як программаи дигара пешкаши шумо гардонам. Ин программа бисёр даркорӣ аст ва мақсад кори шахсии худмон аст, не ки 99% худмон намедонам ин программа истифода намебарем. баъд барои ҳамин программа истифода набурданмон мерем ба компания Мегафон ё ки Вавилон ё ки дигар интизор мешавем, муждат мекунем ё ки ягон сумми дига метавем детализатсияи худмонам мегирем. Детализатсия яъне ки спискаи номерое ки мора ки занг мезана, ба ки занг задаем, ҳамун номерора мерем детализатсия кардан мегирем. барои ҳамин боз мо шуморо нишон метаҳем личный кабинет қати ба интернет қати мақсад чӣ хел даромада личный кабинети худмон детализатсияи худмонам мегирем ё ки детализатсияи дигар номера пешкаши шумо мегардонем. тамошо кунед. нек фақат фаромӯш накунед ки меҳнатое ки мо кардастем барои шумо подписчико хеле лайка фаромӯш накунед, подписатсияро фаромӯш накунед. баъд як программа дига ҳастай жучок гуфтани программа, дар бораи ӯ бисёр маълумотои бисёр аст. ҳамаи видеомон агар то 500 лайка бигира, видеои дигараш бошад жучок мебуроям. тамошо кардем, рафтем. медурем дар Google Chrome, дар инҷа менависем megafon.tg ба англиси. менависем дар инҷа megafon.tg. дар инҷа медуроем дар ин megafon.tg дар боло www.megafon.tg медуроем. мо ку дар инҷа регистрация кардагем, ай регистрация кардагемон мебуроем. регистрация кардагимон мебуроем. погиза аз сари нав мешавад. аз сари нав киши дар инҷа код мега код инҷа болода нишондагия или набирите гуфтагия ки ҳамин кода дар телефони худмон звёздочка 177 решетка трубка. успешно ждат мекунем камтарак. дар инҷа коди мо омада. коди мо шид 289 150 фаромӯш накин ҳар даромадантонда агар як бор сахранӣ кардем дуфи дигар лозим намешавад котон. агар инҷа мо метавонем ки коди худтона иваз кунем ё ин ки метавонем ҳар даромадантонда агар ки код бипурса ҳамин звёздочка 177 мезанем даромада вой мекунем кортно пеш бурдан мегирем. баъдан медароем дар инҷа буромад личный кабинети мо ки дар личный кабинет нишон додагия чанқа бонус дори, чанқа сум дори, баланс дори, хоб кошелек ҳамаш инҷада муайян карда шуд. кошелекш инҷа нав пайдо шудагия, кошелек набуд, нав пайдо шуд. дар инҷа чанд қадар маблағ, расходи моҳона ҳамаш ҳастай ё ки иваз кардани тарифотон бисёр дар личный кабинет надроем нашурем ки настройкаи симкартатона ҳалиш мекунем, баъдан кортон бад мешавад. шумо фақат инҷа метавонед ки дароем детализатсия гирем. детализатсия ҳатман дар кор мешавад. номере ки шумо детализатсия метавонед ҳамон номер ҳатман дар кор мешавад. инҷа полный гуфтагиаи всё кроме интернет сети гуфтагиаи. вақте ки полный шид, вақте ки шумо передаша даниха гирён мекунед, дар онҷа нишон метавад ҳамаи соати кор кардагии интернета нишон метавад. шумо идам дар корияи шумо да мақсад ки бисёр одамо дар Москваан ё ки телефоншон дар Тоҷикистонан ва онҷа метавонед ки детализатсия битинед. кадом вақт уже маълум мешавад гирён кард интернетша, кадом вақт телефон қади гап задаги, кадом номер қади гап задаги, ҳамаш инҷа муайян кардаги. хуб медурем. агар хай мо мехоҳем ки ози полне метавем. полнеда ҳатман фаромӯш накунед айма инҷа да ози буромадаги айна нишон додаги нест эмайл, не ки инҷада эмайла бояд ки нишон мед. агар шумо ки дароен эмайлтон регистрация кардагӣ набошад, инҷа эмайлтона нишон метавад ки эмайлтона набирад кунед. барои оне ки ин сообщение ки детализатсия ки метавонед рақамое ки ба шуморо меояд ва чиз меояд сообщение эмайл почта қати меояд. дар инҷа медуроем вибр дата мекунем. вибр дата карданда мо метавонем ки ина моҳои пешина моҳои пешинаро вибр мекунем. моҳи март феврала мегирем. феврала мегирем. ин моҳро
феврал то март. 1 феврал хай бигзор то 28 феврал. با پالوچت میکنیم. در حالت پالوچت دادن در اینجا کد ما لازم میشود. خیلی که دیدین کد در تلفن ما اومد. همین کد هم میگیریم و بالا در برآمدگی ایم. اینش نیو. اینجا کد ما نبیرد میکنیم. 80 981. Получить میکنیم. Получить дадим успешно. Промо детализация будет отправлена на ваш email почта. Открытие кардем. Вежа полза детализация мы меброем. Як моҳай детализация мо ҳасти дар инҷа. Метунед бибинед ки хеле бисёр ина. Як моҳай детализация мо дар инҷа маълум ай. Боз мо хеле ки гуфтем дар ин вақтҳо мо интернет кулчат кардагим. Инҷа насая GPS ҳамаш бурмодаги ай. Дар ин ҳолате ки номер телефон уже пайдо шид. Переадресация голос гуфтаги хайюнош. ҳамаш дигараш дар инҷа муайян карда шудааст. Дидесем бардорон азиз. Ин буд навори имрӯзаи мо. Меҳнат мекунем, албатта пешкашро мегардонем ки ба шумо як фоидавар бошад. Бардорон азиз, шахсоне ки ҳамин барномаро ҳамин маълумотро медонад, тамошо накунем, барои шумо раҳмат мегӯем, барои ин ки шумо медонем. Ин видеоро барои ин кардем ки шахсоне ки намедонанд эҳтиёҷ ба ҳамин чиз доранд ки дар инҷа метавонед ки ба шумо дар инҷа метавонед ки шумо ба компания Мегафон суҳбат кунед. хоб метавонед ки кошелёк сум ҷамъ кунед дар кошелёктон, метавонед ки тарифотон эваз кунед, метавонед ки балтона ба минут ҳалиш кунед, мегабайт гиред, тарифтон ҳалиш кунед. дар инҷа бисёри маълумотҳо ҳастанд. бо як программаи дига ҳастанд, номаш Жучок. ин видеомон агар 500 та лайк гира, программа Жучока албатта пешкашро мегардонем, бо тамоми нозикиёш мефаҳмонем. Кадоме ки намефаҳмад дар албатта дар комментариямон бинависа, саволша албатта ҷавоб мегардонем. боз як программаи дига ҳам ҳастанд, номаш Mobisavr. бисёр программаи хуб аст ки агар як солам файла удалит карда бошӣ, метавонед ки восстановить кунӣ. боқӣ дар паноҳи худо, албатта лайк монед, подписатсия кунед дар каналмон. ҳамаи ба ёрдами шумоай. чанд қадар лайк подписатсия бисёр шид, ҳамон қадар видеои мо бисёр мешавад. боқӣ дар паноҳи худо.